масъулини оромгоҳи Чилламазор аз он нигаронӣ мекунанд, ки бархе аз сокинон аз қабрҳои гузаштагони худ хабар намегиранд. боришоти пай дар пай аввали фасли баҳор чанд адад қабрҳоро нобуд кард ва ҳатто дар он сӯрохе ба вуҷуд омадааст. аз ин рӯ масъулин тариқи телевизион хоҳиш карданд, то наздикони соҳиби қабрро пайдо намоянду барои бартараф намудани сӯрохиву тозагии атрофи он саҳмгузор бошанд. афсӯс баъзе нафарҳо шояд намедонанд ё шояд аз хотиршон барад ё шояд кӯчбастагӣ баъзе қабрҳо он чизе ки шумо имрӯз ба навор гирифтед мо ҳам соҳибони қабрҳои пайдо карда натавонистем ки як ҳолати имрӯзаша беҳтар кунем. лекин ин тараф қабрҳои нав аллакай ҳама тартиби омадагӣ оянда мо иқтидом гирифтагӣ ки ҳар як қабри китоби қайд бигирифта соҳибаш ки суроғаш куҷо агар шавад рақамҳои телефонаш гирифт барои робита ҳамешагӣ дошта ташкил мекунем. маслиҳатҳо кардагӣ ҳастем мо аъзоёни кумитаи маҳалла. қабрҳои ба шумор ин қабрҳои бисёр нестанд. ҳамагӣ бошад 4-5% қабрҳо шояд соҳибош пайдо шуда натавонанд, чунки ҳашарҳоям мо омадагиҳо рӯйхат мекунем пайдо намешаванд. ҳамиҳо ба ҳар бобат мо инҳо навомадан гуфта ҷудо намекунем. мо аллакай ина ҳар кас қабри худаш тоза намекунад. мо омада аз як тараф ҳамту тоза карда мерим то охира бору хошокши бароварда рӯфта об зада пиро мебиён инҷа ҳамрӯз як дуо мекунанд ҳаққи хизматкардагиҳо ҳаққи номачӣ кардагиҳо. маҳз ба хотири беҳтар намудани чанде аз қабрҳои вайронаву тоза намудани атрофи қабристони Чилламазор ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёва ҷойгир аст ҳашари умумӣ ташкил карда мешавад. ин ҳашар рӯзи якшанбеи санаи 24 апрел гузаронида хоҳад шуд. масъулин иброз медоранд, ки ташкили ин кор бо ҳукми анъана ворид шуда бошад ҳам ҳамасола 2 маротиба ба роҳ монда мешавад. мақсад озода ва тоза нигоҳ доштани ҳудуди оромгоҳи Чилламазор аст. бороне ки пай дар пай бисёртар шуд имсол чизе ки дидӣ чанд та қабрҳо фурӯ рафт, чанд ҷоҳо эълон кардем. инҷа як ду бор ҷаноза шудагӣ эълон кардем. мардум омда як бор хабар намегиранд. ман танқид кардем не ман гуфтане ки баъзе нафарҳо омда як бор хабар намегиранд. ман гуфтане ки инҷа номаш бо худаш оромгоҳ омда гоҳ-гоҳ хабар гирифта истанд аз ҳоли ҳамин бохабар шаванд. агар ягон нишонашон бошад, ягон адресшон бошад ё ягон номерои телефонашон бошад, мо занг безидем. рости гап дониста надониста ин қабр ристан худаш кори вай не арӯи шариат. барои мо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки касоне ки ҳамин ҳозир навори мо дидосӣ бошанд, тамошо карда бошанд, шуносӣ бошанд, як бор ҳамин қабристонро биён хабар гиранд ҷои худошона. албатта инҷа ҷои падарон, модарон ҳама мо оянда ҷои мо ҳаминҷа ҳам як омда хабар гиранд, ҳамин як таъмираш агар кунанд. не агар ҷуфошон нарасиду наметавониста бошанд гӯянд ки мо наметавонем, мо худомо карда мондан бо шароитамо ҳай. ба фикри ман як бор омда ҳама хабар гирифта як ловида хушие ки барои дигар беҳтар мешуд. хаёли ман оромгоҳи Чилламазори маҳаллаи осариғи ҷамоати Ёва солҳои 1950-1952 таъсис ёфтааст. масъулин дар ҳамкорӣ бо сокинон ҳамасола дар арафаи иду айём барои тозагии гирду атроф ҳашари умумӣ ташкил намуда саҳм мегузоранд. аммо чанд нафар сокиноне ҳастанд, ки аз қабрҳои наздиконашон тамоман хабар намегиранд, ки ин боиси вайрон шудани қабр гардидааст. новобаста ба ин масъулини маҳалла дар ҳамкорӣ бо сокинон бо ташкили ҳашари умумӣ камбудиҳоро бартараф месозанд. қабристони оботишба аҳли маҳалла ҳамошон калону хутарак ҷавоноям ҳозири замон ба ҷудоям активни иштирок мекунанд. барои он ман акҷо медонам, ман 15 сол изофа раиси маҳалла будам. ин корҳои ташкил мекардем. ҳамин иди моҳи рамазон ба иди қурбон ба қабристониҳои тоза кардан, ба масҷидҳои тоза кардан, ба кӯчаҳои тоза кардан, ба халқи ҷиғ зада мобилизатсия мекардем. ҳама актив иштирок мекунад. ҳозирам ҳар сол мана ин вай ғафуров абдурауф ҳозир раиси маҳалла хабар мекунем, масҷид ба хабар метим, маҳалла ба одамон моҳай баромда дар ба дар хабар мекунад. ҳамашон омда як сол ба 2 бор қабрҳои тоза мекунем. қабристони мо ин қадам авай қабристониҳои вазмини вай не, ин қадам филосиш нест, алафаш кам.
نسبت دیگر جاها نگاه کردگینده هم وجود همین ما همین کارهای می‌کنیم. مسئولین محله و آرامگاه چیله‌مزار از ساکنان دعوت به عمل می‌آورند که برای حشر عمومی خلقی در این منطقه سهم گذار باشند. مخصوصاً نزدیکان آنهایی را دعوت می‌کنند که قبرهایشان در حالت ناگوار قرار دارد. زیرا رهبریت آرامگاه سراغ نزدیکان قبرهای ویرانه را نمی‌دانند تا سری وقت سوراخی‌ها برطرف کرده شود. گزارش مفنوشکر و نعیم جان ایوباف برای برنامه اطلاعاتی خبر.